телефон ашёи рӯзмарраи мост. баъзе аз ҷузъҳо ва функсияҳои дохили онро омӯхтан бо ёрии баъзе кодҳо ин ба осонии кори мо оварда мерасонад. ба ин хотир чанд кодҳои муҳимеро гуфта мегузарам. кодҳои аввалро аз телефони Samsung оғоз карда, баъдан iPhone, Nokia, дар охир кодҳоеро мегӯям, ки ба ҳамаи телефонҳои мобилӣ кор мекунанд. мо ҳамеша кӯшиш мекунем мошинҳои аслан арзон ва беҳтаринро ёфта пешкаши шумо гардонем, то шумо муҳоҷирон бароҳат бо нархҳои арзон бо мошинҳои комфортни ба сарҳади Қазоқистон рафта биёед. ин албатта ба фоидаи шумо аст. коди якум звёздочка решетка 12580 звёздочка 369 решетка рӯзи баромади телефонҳои Samsung-ро нишон медиҳад, ки ҳангоми харидорӣ аз даст метавонед ин кодҳоро истифода карда нав ё кӯҳна будани телефонро фаҳмед. коди дигар звёздочка решетка 1234 решетка кадом модел будани телефонҳои Samsung-ро муайян мекунад. коди навбатӣ бошад, яъне звёздочка решетка 0 звёздочка решетка секретни менюи телефонҳои Samsung-ро пайдо мекунад. чорум звёздочка решетка 9900 решетка ин код соати коркарди телефон, модел, рӯзи баромад ва боз дигар маълумотҳои муҳими Samsung-ро нишон медиҳад. панҷум коди охирон оиди Samsung звёздочка решетка 7353 решетка бо ин код динамико, камераи пешу қафо, датчик звонок, сенсор, экран, вибратсия ва ғайраҳоро метавонед тафтиш карда бинед. барои дӯстдорони телефонҳои iPhone бошад, ин кодҳоро тавсия медиҳам, яъне решетка 3370 решетка. ин код дровкаи EFR-ро гирон мекунад, ки барои беҳтар ва бехатар намудани хати алоқа дар iPhone истифода мешавад. вале фаромӯш накунед, ки фаъол будани ин функсия зарядро зиёд талаб мекунад. агар хомӯш карданӣ шудед, кодро такроран занед. коди дигар звёздочка решетка 30 решетка ин код дар iPhone занкҳои даромади махфиро муайян мекунад. ҳангоми фаъол кардан ситондани маблағ аз суръатҳисобатон аз эҳтимол дур нест. барои хомӯш кардан решетка 30 решетка. коди дигари iPhone бошад звёздочка решетка 33 решетка маълумот оиди занкҳои баромад ҳангоми маҳдудшавӣ. коди чорум звёздочка решетка 5005 звёздочка 7672 решетка маълумот дар бораи ширкати iPhone. ин код бошад дар iPhone, яъне звёздочка 3001 решетка 12345 решетка звёздочка маълумот оиди симкарта, миқдори алоқа ва ғайраҳо. истифодабарандагони телефони Nokia агар ин кодро, яъне звёздочка решетка 92 702 689 решеткаро чинанд, менюи махсус ва соати коркарди телефонро мебарорад. коди навбатӣ бошад звёздочка решетка 40 решетка модел ва рӯзи баромади телефонҳои Nokia-ро нишон медиҳад. звёздочка решетка 7370 решетка ин код барои зуброз кардани телефони Nokia истифода мешавад. агар ҳангоми зуброз телефон код пурсад, 12345 занед, вале фаромӯш накунед, ки пас аз зуброз кардани телефон ҳамаи файлҳо аз телефон гум мешаванд. кодҳое ки ҳоло мегӯям, баъзеашон дар Android ва баъзеи дигарашон дар ҳамаи телефонҳои мобилӣ кор мекунанд. ҳангоми суҳбат намудан бо телефон мехоҳед дигар занкҳоро ҳам қабул кунед. пас звёздочка 43 решетка зада визуфро пахш кунед. ин ажидани визуфро фаъол мекунад. дар вақти суҳбат намехоҳед шуморо нороҳат кунанд. решетка 43 решетка чинед. ажидани визуфро хомӯш мекунад. бисёриҳо медонанд, ки барои номуайян занг задан решетка 31 решетка истифода мешавад, аммо намедонанд, ки барои муайян намудани рақами номуайян ин код, яъне звёздочка решетка 31 решетка истифода мешавад. инро дар хотир доред, ки аз ҳисобатон маблағ ситонда мешавад. барои хомӯш кардан решетка 31 решетка трубкаро пахш намоед.
мехоҳед фаҳмед ки зангҳои телефонатонро гӯш мекунанд ё ин ки ба ягон рақам переадресатсия аст. звёздочка решотка 21 решотка трубкаро пахш кунед. ҳамааш маълум мешавад. барои хомӯш намудани прослушкаи переадресатсия решотка 004 решотка ё решотка 002 решоткаро истифода кунед. инженерни меню яъне менюи махфӣ звёздочка решотка 4636 решотка звёздочка. ин код функсияҳои хеле зиёдро иҷро карда вобаста ба намуди телефонатон дар Android кор мекунад. ба канал подписатсия кунед ва классро фаромӯш накунед. Хайр дӯстон, то видеоҳои оянда. Худоҳофиз.